мавзӯи имрӯзаро бошад 30 соли дастоварди истиқлолият унвон гузоштем. тоҷикистони азизи мо дар арсаи байналмилалӣ инқадар обрӯву нуфузи хоса дорад. ҳар як ҷавон ин имкониятҳое ки ба мо дода шудааст истифода барад. Ман боварӣ комил дорам ки тоҷикистони азизи мо аз ин ҳам обод мешавад. ки дар ҳақиқат дар ин 30 соли истиқлолият рушди соҳаи то мактабӣ ҳам бисёр назаррас мебошад. дар пешрафтатарин мактабҳо ҳоло наздики 10-12 озмӯшгоҳҳои лабораторӣ соҳаи биология, химия, физика қарор дорад. барои ташхис ва табобати беморон шароити беҳтарин фароҳам оварда шудааст. якчанд боғҳои интенсивӣ ташкил шуда истодааст. ягона роҳе ки мо оянда метавонем давлати худро боз ҳам иқтидору истиқлолиятро таҳким бахшем, ягонагиро таъмин кунем, маҳз дар замини дониш аст. дар иморати бузурги истиқлолият хиште гузоштан ин масъулият аст. то он даме ки шумо бонувон дар сари гаҳвораи миллат ҳастед, ин миллат озод, ин кишвар обод ва ин давлат пойдор хоҳад буд.